аудиокитоб дар Азия Плюс. қироат кунанда Субҳон Ҷалилов. Антон Чехов. Буқаламун. ҳикоя. тарҷумаи Обиди Шакурзода. афсари нозир Ачумелов ки шинели нав ба тан ва бастаи дар даст дошт, аз саҳнаи бозор мегузашт. пулиси қатории мӯяш хурмоӣ сабаде пур аз хортути мусодира кардаашро бо ҳарду даст дошта аз дунболи ӯ қадам мезанад. атроф сокит. дар майдонҳо ҷонзоде нест. дарҳои бози дукончаҳову майхонаҳо мисли даҳанҳои гурусна маъюсона ба дунёи худованд дида духта буданд. дар наздикӣ ҳатто гадое намебинӣ. ту лаънати боз маро мегазиё? ногоҳ садое ба гӯши Ачумелов мерасад. мардум, боз доред инро. ҳоло газидан ки ман аст. оҳой, бигираш, ой! зӯзаи саге ба гӯш мерасад. Ачумелов ба он тараф менигарад ва мебинад аз анбори тахтаи пичугини тоҷир саге сепоя ба ақиб нигоҳкунон медавад. ӯро марде бар тан куртаи чити оҳарӣ ва ҷилети боз дунболгир аст. вай аз паси саг медавад ва ҷусаашро пеш андохта ба замин меуфтад ва аз пои ақиби саг мегирад. дубора зӯзаи сагу фарёдҳо ба гӯш мерасад. раҳояш накун! аз фурӯшгоҳҳои хурд чеҳраҳои хоболода сар мекашанд. гӯё замин ҷӯшида ҷамъияте дар атрофи анбори тахта анбӯҳ мешавад. зоҳиран бетартибиест олиҷаноб, мегӯяд пулис. Ачумелов ба самти чап ниме давр мезанад ва сӯи ҷамъомадагон роҳ мегирад. дар назди ҳамон дарвозаи анбор ӯ мардеро ки васфаш рафт мебинад ки бо ҷилети тугмаҳояш боз меистод ва дасти рости худро боло карда ба мардум ангушти хуншорашро намоиш медод. дар чеҳраи нимамасти ӯ гӯё навишта шуда буд: ҳоло мебинӣ ки чӣ хоҳамат кард нобакор. ва ҳам ангушти хуншори ӯ чун парчами пирӯзие менамояд. Ачумелов хирӯкини заргарро мешиносад. гунаҳгори аслии як саги нотавони сафеди манаҳдароз ва дар пушташ доғи зард дар миёни издиҳом пойҳои пешашро ёзонда ва бо тамоми вуҷуд ларзида нишастааст. дар чашмони ашколудаш осори дармондагиву ваҳшат бармалост. кани инҷо чӣ гап? Ачумелов ҷамъиятро рахна карда суол медиҳад. чӣ гап шуд? бугӯ ку? чиро ангушти ту кӣ фарёд кашид? меомадам ман, ҷаноби пулис. ба касеам кор надорам, шурӯъ мекунад Хрюкин. миёни муштҳояш сулфида. аз боби муомалаи чӯб бо Митрич. ногаҳ ин касофат на аз ҷои дигар, аз ангуштам газид. шумо маро бибахшед. ман одамеам ки шуғлам кори ман нозук. бигзор ба ман хисорот диҳанд. агар инҳо ҳар касеро газидан гиранд, беҳтар аст ки аз баҳри зиндагӣ гузашт. аҳо, хуб, мегӯяд Ачумелов бо ҷиддият. сулфидаву абрӯ дар ҳам кашида. хуш, ин саги кӣ? ин корро ҳамин тавр нахоҳам монд. ман ба шумо нишон медиҳам чӣ тавр саг раҳо карданҳоро. айни фурсатест ки ба ин турфаҳои қонуннанигар рӯй овард. вақте як ҷаримаашон кунанд, баъд мефаҳманд ки саги газандаву ҳайвони зананда чӣ аст. онаи зораша нишон медиҳам. Елдирин, афсар ба зердасти худ хитоб мекунад. бин ки ин саги кӣ, протоколе ҳам тартиб деҳ. аммо сагро бояд кушт. фавран. мумкин ки девона бошад. ин саги кӣ аст, боз мепурсам. ин шояд аз генерал Жигалов, мегӯяд касе аз миёни мардум. аз генерал Жигалов? Елдирин, биё ку. палтои маро аз китфам гир. ин қадар гарм. шояд ки борон ояд. аммо як чизро намефаҳмам. ҳамин сагчаяк чӣ тӯри туро газидааст? Ачумелов рӯ ба Хрюкин меорад. чӣ гуна имкон дорад ки маҳз дандон ба ангушт занад? ин як резаяки майда, аммо ту ку як ландаҳур. шояд ту ангушти худа бо мех хуншор карда бошиву баъд дар сарат фикре омада ки дурӯғ бофӣ. ту охир чеҳраҳои шинохтае ҳастӣ. медонем шумоёнро, тудаи шайтун. ин худаш олиҷаноб оташи сигарро ба фуки саг гузошт барои хандундани одамон, аммо саг аз ноговорӣ якбора барҷасту. як одами шаттоҳест, ҷаноби пулис. дурӯғ мегӯӣ, олус. надидӣ ку чӣ ҳодиса шуд? дурӯғ гуфтан чиро? ҷаноби нозир худ аҳли фаҳманд ва медонанд ки кӣ дурӯғ мегӯяду кӣ росту ризои худо сухан дорад. агар дурӯғ гӯям, марҳамат, ба назди қозӣ меравем. дар қонунҳо гуфта шудааст, акнун ҳама баробаранд.
бародари худи ман пулис агар донистан хоҳед. бас аст ғавғо. На, ин аз ҷаноби генерал нест, бо ҷиддият таъкид мекунад пулиси ҳамроҳ. генерал ин хелиҳоро надоранд. сагҳои ҷанобашон аксар бадҳайбатанд. ту дақиқ медонӣ? бале ҷаноб. ва ман ҳам медонам. сагҳои ҷаноби генерал гарон қимату асиланд. аммо надонам инро ки чӣ балост. на мӯй дораду на намуд. як фазоҳат асту бас. ва ҳамин гуна сагро нигоҳ доштан? ақли шумо куҷост? аз ин қабил сагҳо агар дар Петербург ё Москав пайдо шавад, он гоҳ медонед чӣ мешавад? дар он ҷоҳо ба қонун ҳам нигоҳ намекунанд. шояд ва фавран нафас ях. гӯш кун Хрюкин, ту ҷабрдидаи кору ҳамин тавр намон. адаби чунинҳоро бояд дод. айни фурсат аст. аммо эҳтимол дорад ки ин аз генерал. пулис андешамандона садо баланд мекунад. он қадар шабеҳ ҳам нест. дирӯзиҳо рӯи ҳавлияш ба ҳамин монандро дида будам. бешубҳа аз генерал аст. аз байни мардум садое меояд. додарам, Елдерин, кӯ палтои маро рӯи китфонам гузор. иш шамола бинеда ба табу ларза меорад. ин сагро мебардориву мебари хунаи ҷаноби генерал ва аз онҳо мепурсӣ. мегӯӣ ки инро ман ёфтам ва ба ҳавлияшон роҳӣ кардам. ва мегӯӣ ки ин ҷонварро ба кӯча сар надиҳанд. вай ба эҳтимол қимат аст. ва агар ҳар хариву хуге сигори худро ба бинияш халондан гирад, ҳоли он бечора чӣ мешавад? саг ҷинси зариф, хеле ҳам нозук. ту ой аблаҳ, поин кун дасти худа. ангушти пучу чиркини туро ки надидааст ки намоиш медиҳӣ. худат гунаҳгорӣ. табохи ҷаноби генерал меояд. аз ӯ мепурсем. ой Прохор, кӯ ин ҷо биёд ҷуни ширин. ин сагро бин. аз шумо? на, ба ҳеҷ ваҷ. мо ҳаргиз аз ин сагҳо надоштем. лозим ба пурсуҷӯи зиёд нест, мегӯяд Ачумелов. як саги дайду аст. гапи зиёд ин ҷо лозим нест. вақте гуфтан як саги дайду аст, баҳс дигар тамом. саги дайду, ҳақаш куштан, тамом. ин саги мо не суханро давом медиҳад Прохор. ин аз бародари ҷаноби генерал ки дирӯз ташриф овард. генерал ишқбози ин хели тозиҳо нестанд, аммо бародарашон дӯст дорад. чӣ, оё магар бародари ишон омаданд? Владимир Иванович? мепурсад Ачумелов ва як лабханди асафбор дар рӯяш мавҷ мезанад. ё худоё, аммо ман бехабар мондам. меҳмонӣ омаданд? барои меҳмонӣ? о худоё, бародарашонро пазмон шуданд. бинеда, ман намедонистам. пас ин саги он кас. чӣ қадар хуш шудам. кӯ як бинамаш. чӣ сагчаи зебо, чобуку чақон. ангушти ин тағоро газидӣ. ҳо, ай бечорак, чӣ меларзӣ? ба хашм меояд шайтонча. ин қадар ширинак. Прохор сагро садо мекунад ва бо ӯ аз саҳнаи анбори чӯб берун мераванд. ҳозирин ба Хрюкин қоҳ-қоҳ механданд. ман баъдан ҳисоби туро меёбам. Ачумелов ангушти таҳдид сӯи ӯ баланд карда, шинелашро ба бар муҳкам мепечонад ва ба роҳи худ дар саҳнаи бозор идома медиҳад. сомиёни азиз, шумо ҳикояи Антон Чеховро бо номи Буқаламун дар тарҷумаи Обиди Шакурзода шунидед.